салом алейкум. Азамат ҳастам, сокини шаҳри Норак. имрӯзо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида истодем, ки вазъ он қадар хуб нест аст ва дар ҳамин бегоҳ дар шабакаҳои иҷтимоӣ дидем, ки Муҳаммад Боқиро ки аз шахси бонуфузи Бадахшон ба қатл карда шуд ва ҳама сокинони шаҳри Бадахшон даъват ба амал меорем, ки ба ҳар гуна овозаҳо, ба ҳар гуна чизо бовар накунанд ва ҳамон шахсе, ки даст ба ҷиноят мезанад ва ба даст ба чӣ мезанад, дар назди қонун ҷавоб мегӯяд. Ва имрӯз шукрона аз соҳиби истиқлолӣ, шукрона аз пешвои миллат, шукрона аз ободии ватан мекунем ва аз ҳама ҷавонони шаҳри Хорух хоҳиш мекунем, ки ба ин ҳар овозҳои бардурӯ бовар накунанд ва ҳамеша дар партаи пешвои миллат ва дар ободии ватан бошанд.